салом бинандагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи Аниси кунҷи танҳои китоб аст. Аз шаҳри Норак манзури шумо. Дар ин барнома низ мо бо иштирокчиёни озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноии китоб аст ҳамсӯҳбат хоҳем шуд. Биёед шинос мешавем. Номи ман Гулноза, номи шумо? ман Азимова Малоҳат Хайруллоевна, хонандаи синфи 11-уми литсеи давлатии Нурбахши шаҳри Норак. Дар озмуни мазкур аз рӯи номинатсияи 4 хондан ва аз худ кардани осори адибони ҷаҳон иштирок мекунам. ман Қаҳоров Аслам Фахриддинович, хонандаи синфи 11-уми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 11-и шаҳри Норак ба номи Ҳалимов Қурбон мебошам. дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноии китоб аст. Аз рӯи номинатсияи дуюм, яъне хондан ва аз ёд кардани осори адибони классики тоҷик иштирок менамоям. ҳамчунин иштирокчии озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат аз рӯи номинатсияи география мебошам. офарин, яъне шумо иштирокчии ду озмун ҳастед. Дар ду озмун якбора иштирок кардан душвор нест? бале, дар ҳақиқатан иштирок кардан дар ду озмуни сатҳи ҷумҳуриявӣ барои ҳар як шахс мушкил мебошад. аммо ман аз хурде ки ба фанни география шавқу рағбати зиёд доштам ва соли равон дар ин озмуни ҷумҳуриявӣ савияи дониши худро санҷида ҷои аввалро ишғол намудам ва дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноии китоб аст ки ман аз хурдӣ ба китобхониву аз ёд кардани осори адибони классики тоҷик машғул будам. ман низ дар ин озмун савияи дониши худро санҷида сазовори ҷои аввал гаштам. ҳар шахсе ки меҳнат мекунад ва вақти худро дар китобхонӣ сарф мекунад, барояш мушкил нест. воқеан ҳам дуруст қайд кардед. Аслам, то ба имрӯз чанд китоб мутолиа намудаед, чандин адабиётҳоро азбар намудаед? ман албатта то имрӯз зиёда аз 200 асарҳои мукаммал аз тамоми адибони классики тоҷик ва муосир мутолиа намудам ва аз бас ки имсол дар номинатсияи хондан ва аз ёд кардани осори адибони классики тоҷик иштирок менамудам, зиёда аз 50 осори шоирони классики форсу тоҷикро мутолиа намудам. аз қабили Гулистони Саъдии Шерозӣ, Бустони Абдураҳмони Ҷомӣ, Симбодномаи Заҳирии Самарқандӣ, Ахлоқи Муҳсинии Ҳусайн Воизи Кошифӣ ва ғайраҳо. аҳсан ба шумо. ин лаҳза мо мехостем ки як ғазали дӯстдоштаи худро қироат намоед. албатта ман бисёртар қариб ки тамоми шоирони классики тоҷик шеърҳои бисёр равону форам гуфтаанд ва ба ман шоири асри 15 Осафии Ҳиравӣ ки шогирди наздики устод Абдураҳмони Ҷомӣ ба ҳисоб мерафт, ғазалҳои эшон ба ман писанданд. мо шуморо гӯш мекунем. эй дода сафо нишони худро, хизри лаби ғайб дони худро, ҳайрон шуда ҷайби ғунча гӯyӣ, воёфтаи даҳони худро. ҳар рӯз зи сейли гирья бинам, вайронии хонумони худро. то найшавадам ба ноладам соз, барбаста дуҷо миёни худро. меҷуст зи ман нишондаҳонаш, додам ба адам нишони худро. ҷон меравад Осафӣ нигаҳдор, баҳри сагаш устухони худро. ташаккури зиёд. воқеан ҳам маълум кардед ки барои иштирок дар озмун тайёрии ҷиддӣ дидаед ва мо ба шумо барои иштирок дар даврҳои минбаъда муваффақият хоҳонем. ташаккури зиёд. хуб, Малоҳат, биёед суҳбатро бо шумо оғоз мекунем. Малоҳат, шумо гуфтед ки дар озмун аз рӯи номинатсияи 4 адабиёти ҷаҳон иштирок кардед. яъне шумо хостед ки бо осори адибони ҷаҳон шинос шавед. душвор нест? ба ман душвор нест, чунки ман аз хурдӣ шавқу рағбати зиёд доштам барои мутолиа кардани осори адибони ҷаҳон. аз ҳамин сабаб ман номинатсияи адабиёти ҷаҳонро интихоб кардам ва дар ин ҷода барои дар даври ҷумҳуриявии озмун соҳиби ҷои намоён гаштан тайёрӣ дида истодаам. то имрӯз чӣ қадар адабиёт азбар кардед? то имрӯз зиёда аз 200 адабиёти насрӣ мутолиа намудам. боз шеъру қасидаҳои зиёд аз ёд кардам. адиби дӯстдоштаи шумо аз адабиёти ҷаҳон кист? ба ман ҳамаи адибони ҷаҳон писанданд, лекин ман бисёртар ба мутолиа намудани асарҳои Марк Твен ва Александр Сергеевич Пушкин машғулам. бениҳоят хуб. барои дар озмун иштирок кардан ба шумо ки зиёдтар кӯмак мерасонад? шумо китобҳоро аз куҷо дастрас мекунед? оё дастрас кардани китобҳо ба шумо мушкилӣ намеорад?
барои иштирок дар озмун кӯмаки бисёри бибиам ва ҳамзамон омӯзгори ман мамлакат Музаффаровна зиёдтар аст. Китобҳоро аз китобхонаи марказии шаҳр ва аз китобхонаи оилавиамон дастрас мекунам. Барои дастрас кардани китобҳо ман ягон мушкилӣ надорам. яъне шумо боз китобхонаи оилавӣ доред? ҳа, китобхонаи оилавӣ бибиам ҳамроҳи бобоям ташкил карданд. мо аз ҳамон ҷо китобҳои даркориро дастрас мекунем. Китобҳои адибони ҷаҳон бештар дар китобхонаи оилавӣ мо дида мешаванд. ташаккури зиёд. Малоҳат, асари дӯстдоштаи шумо кадом аст? асари дӯстдоштаи ман ин романи Джейн Эйр аз нависандаи англис Шарлотта Бронте мебошад. мегуфтед ки қаҳрамонҳои ин асар киҳо ҳастанд ва мундариҷааш чӣ гуна аст? қаҳрамони асосии асар худи Джейн Эйр мебошад. Ин духтар дар хурдӣ аз падару модараш ятим мондааст ва дар хонаи тағояш дар тарбияи янгааш мебошад. Тағояш ки аз олам чашм пӯшидааст, янгааш намехоҳад ки ин духтар дар хонаи ӯ тарбият ёбад ва ба ӯ аҳамияте ҳам намедиҳад. кӯдакони тағояш бошад Ҷейнро бисёр азоб медиҳанд. писари калонии тағояш ӯро ҳар замон латукуб мекунад ва Ҷейн Эйр як рӯз аз ҳамин ҳолат беморӣ сахт мешавад ва вақте ки духтур ба наздаш меояд, дар ҳолати беморӣ ҳамаи азобҳои худро ба духтур нақл мекунад. духтур мистер Ллойд ном дорад. мистер Ллойд ба янгаи ӯ маслиҳат медиҳад ки духтаракро ба ягон ятимхона бурда дар тарбияи мактаб гузоранд ва ҳамин тавр Ҷейнро ба мактаби Ловуд ҳамзамон ятимхона аст ба ҳамон ҷо мебаранд. дар он ҷо Ҷейн соҳиби дониш мешавад. 6 сол дар он мактаб таҳсил мекунад, 2 соли дигар ҳамчун омӯзгор кор мекунад. як дугонаи хуб пайдо мекунад ки дугонааш ҳамон баҳори ба мактаб рафтанаш аз олам чашм мепӯшад. дар мактабашон шароитҳои хуб муҳайё нест. аз ҳамин сабаб дар зимистонҳои хунук ҳама бемор мешаванд ва дар байни беморон дугонаи ӯ ҳам буд. ӯ ҳам аз дунё чашм мепӯшад. асар бо чӣ меанҷомад? Ҷейн Эйр соҳиби оила мешавад ва аз Англия ба Париж меравад. хушу хурсандона зиндагиашро идома медиҳад. малоҳат, мақсади нависанда дар ҳамин асар аз чӣ иборат аст? мақсади асосии ин асар дар он аст ки ба мушкилиҳои зиндагӣ нигоҳ накарда мо бояд ба мақсади асосие ки дар наздамон гузоштаем саъю кӯшиш кунем ки ба он бирасем. Ҷейн низ ба мушкилиҳои зиндагии худ нигоҳ накарда соҳиби дониш маълумот мешавад ва бисёр кор мекунад. аз ҳамин сабаб ӯ ба хушиҳои зиндагиаш мерасад ва дар оянда оилаи хуб барпо мекунад. яъне барои он ки ба мақсад бирасем бисёр омӯзем ва меҳнат кардан лозим аст. малоҳат, хубе дар фарҷоми барнома як шеъри писандидаи худро қироат намоед. ҷамъи рубоиёти Умари Хайём бо забони русӣ аз худ кардаам, мехоҳам онро қироат намоям. марҳамат. У рек известно есть свои истоки, и жизнь нам преподносит бесценные уроки. Чтоб жить красиво, мудро и богато, заприте глубоко в подвал свои пороки. Не надо поучать, коль слаб ты в дисциплине, ведь дисциплина жизнь трудна, хоть и поныне другие ценности сегодня в моде, но храним традиции, что предки одарили. Когда есть корни и фундамент крепкий, нам не страшны цунами, войны, сплетни, как строй солдат закроют нас стеною от грозы стрел, отпущенных судьбою. Живите, чтобы жить, а не существовать. Учите то, что важно в любое время знать. Любить родителей любовью внеземною, чтоб в старости от согрешенного без чести не упасть. Я славлю тех, кто верует в Творца, не на показ, а искренне с лица нам говорят воды не пить, но все же желаю всем счастливого конца. Я не учитель, я ученик, и в тайны мироздания пока не проник. Хотел бы узнать, в чем же смысл бытия, в вине, в кайфе, в мудрости, и грешен ли я? Я счастья желаю вам, братья мои, чтоб в дом не зашли к вам ненастные дни. Пусть дети рождаются у каждого в доме, пусть Бог вам подарит счастливую долю. Творите, дерзайте и побеждайте, и каждый день Творца благодарить не забывайте. ташаккури зиёд. аҳсан ба шумо.
بسیار قرائت خوب و شعر پرمضمون بود. تشکر زیاد به هر دویتان برای اشتراک در برنامه و ما به شما برای در دورهای منبعد آزمون اشتراک کردنتان بردباری خواهیم. سلامت باشید. بینندگان عزیز، اینجا نشر نوبتی برنامه انیس کنج تنهایی کتاب است به انجام می رسد. یادآور می شویم که صحبت داشتیم با غالبان آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی کتاب است که از شهر نورک منظورتان گردانیدیم. خیر تا دیدار نوبتی.